Медонанд. Худоҷон, дӯстдоштаи ту шояд надонад. Дар он занозанӣ ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. Чӣ? Чанде пеш ба шумо нишон дода будам, ку ҷасади ӯро дидан мехоҳӣ? Ту дурӯғ мегӯӣ. Ҳар маротиба онҳо аз дасти ман наҷот меёфтанд, вале ин маротиба нашуд. Аммо медонӣ пеш аз мурдан ӯ чӣ гуфтааст? Су гуфтааст. Об. Бас аст, бас аст. Майлаш, модоме ки шумо чунин мехоҳед. Хонумҳо, роҳи наҷот аз ин киштӣ нест. Ман ҳаминро ба шумо гуфтан мехостам. Фаҳмидед? Шумо ба гумонам об мехостед барои беморамон, а? Намехоҳам, намехоҳам. Худат медонӣ. Ба онҳо ҳатто як қатра ҳам об надиҳед. Хуб. Назли, бо Файзуллоҳ чизе нашудааст, а? Не, не, албатта ӯ дурӯғ мегӯяд. Не, ба ман бовар кун, ӯ дурӯғ мегӯяд. Су дурӯғ мегӯяд, дурӯғ мегӯяд. Су, медонам, онҳо илоҷӣ карда худашонро наҷот медиҳанд. Баҳор, Файзуллоҳ, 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 Файзуллоҳ. Онҳоро чунон задаед, ки дигар ба худ намеоянд. Онҳо ҳаққашонро гирифтанд. Ба ин сазоворанд. Мо бояд биравем. Онҳоро ба шумо месупорем. Хуб? Хуб, хавотир нашавед. Бачаҳо, ба ситод меравем. Биёед, ака, рафтем, зудтар. Ҳамаашро ба даст овардед? На ҳамаашро, вале ман як чизро ёфтам. Ин харитаи чист? Макони гурӯҳҳои террористӣ. Мо медонистем, ки онҳо тавассути Медуза амал мекунанд. Шояд инҳо танҳо гурӯҳҳои кӯмакрасони онҳо бошанд? Ба фикри ман ҳамчунин аст. Ба ман суроғаи инҳо лозим аст. Ёфта метавонӣ? Мутаассифона, ман танҳо ҳамин қадарашро наҷот дода тавонистам. Якчанд рақамҳои бонкӣ аст, вале онҳо дар кишварҳои хориҷианд. Ба ман рӯйхаташон лозим аст. Хуб, ҳал мекунем. Ака, газро зер кунед, хоҳиш мекунам, зудтар. Тамом, Наваскар, зер карда истодаам. Ака, бозам зудтар, бозам зудтар. Наваскар, бас кун мегӯям. Дӯстдоштаи ман ҳам дар он киштӣ аст. Ман ҳам кӯшиш дорам. Ака, ака, дер кунем чӣ? Агар киштиро тарк конанд чӣ? Инро дарк мекунед? Шояд як лаҳза пештар рафтанамон ҳаёт онҳоро наҷот диҳад. Барои ҳамин бояд зудтар биронед, зудтар. Наваскар, агар дар қисмат бошад, он киштӣ метаркад. Мо хоҳем нахоҳем, он киштӣ метаркад. Роҳат бош, фикр кун, ки ҳамаш хуб аст. Айнан ҳамин хел. Киштӣ аз они мо мешавад, ором бош. Ҳеҷ ором шуда наметавонам. Мефаҳмед? Ман бесӯ зиста наметавонам. Боз сар кард. Рафта истодаем ку охир. Ором шав. Баҳор онҷост, хонум Гулер. Агар таркад, ҳамаашон пора пора мешаванд. Ҳамин тавр аст, вале Наваскар, қумондон ба ту чӣ гуфт? Тарсро як сӯ гузору дуруст амал кун. Агар қумондон Явуз Эрдем туро ба ин ҳол бинанд, пас ту маҷбур мешавӣ, ки амалиётро аз қисми низомӣ нишаста назорат кунӣ. Ҷиддӣ мегӯед? Ту чӣ гумон кардӣ? Ака, ман оромам, оромам. Ҳамаш гузашт, ҳамаш гузашт, гузашт. Вале ака, камтар зудтар мерондед. Хоҳиш мекунам, ака, зудтар, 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 ака. Шеракам.